дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Дарвоз асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қисми низомии қӯшунҳои хушкигард ташриф оварда бо шароити хизмат дар қисми низомӣ шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки таи 3 соли охир аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ дар дохили қисми низомии мазкур як қатор бинову иншооти аҳамияти ҳарбӣ дошта сохта ба истифода дода шуд. муфассал дар гузориши навбатӣ. дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Дарвоз асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қисми низомии қӯшунҳои хушкигард ташриф оварда бо шароити хизматӣ дар қисми низомӣ шинос шуданд. аснои шиносои сарварди давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарбозони қисми низомии мазкур суҳбати самимӣ анҷом дода аз олу аҳвол имкониятҳои хизматии аскарӣ пурсон шуданд. таъкид гардид ки адои хизмати мо дар ватан қарзи имониву виҷдонии ҳар як ҷавонмард буда бо истифода аз имконоти мусоиди фароҳам овардашуда ин масъулиятро бояд иҷро кард. сарбозон дар навбати худ ба президенти мамлакат барои ғамхории доимиашон нисбат ба шароити имконот дар қисмҳои низомӣ навсозиву муҷаҳҳаз намудани воҳидҳои низомӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. бояд қайд кард ки вазифаи ин қисми низомӣ таъмини амният дар сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистону Афғонистон дар ноҳияи Дарвоз мебошад. зимни шиносоӣ бо дигар имкониятҳои қисми низомӣ иттилоъ дода шуд ки таи 3 соли охир аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ дар дохили қисми низомии мазкур як қатор бинову иншооти аҳамияти ҳарбидошта сохта ба истифода дода шуд. аз ҷумла бинои ситоди қисми низомӣ ва хобгоҳи кушоду барҳаво аз 2 ошёна иборат буда он дар масоҳати 800 метри мураббаъ бунёд карда шудааст. илова бар ин дар дохили қисми низомии мазкур нуқтаи назорати гузаргоҳӣ, ошхона ва шаҳраки қараволӣ, истгоҳи нигоҳдории техникаҳои зирехпӯши ҷангиву автомобилӣ, бинои таълимии муҷаҳҳаз бо синфхонаҳои дарсӣ, маҷмӯаи варзишӣ иборат аз майдончаҳои футбол, волейбол ва обутоби бадан, синфхонаҳои тобистона, ҳамоми сарбозӣ, анбори нигоҳдории маводи хӯрокворӣ, амволи шаъӣ, нуқтаи тиббӣ, хобгоҳи афсарон, уҷраи махсус барои шустану хушк намудани либосу поясон ва дигар нуқтаҳои маишиву фароғатӣ барои фаъолияти рӯзмарраи афсарону аскарон муҳайё карда шудааст. طول 5 ماه می شود که در این قسم نظامی 23441 قشون‌های خشکیگرد در رتبه دوم تیراندازی کوهی خدمت خود را ادامه داده ایستادم. خدمت برای هر یک جوان باننگ و بناموس هم قرض است و هم فرض. ما سربازان این قسم نظامی افتخار از آن میکنیم و سربلند از آن هستیم که پیشوای معظم ملت سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان به این قسم نظامی ما تشریف آوردند. در این قسم نظامی ما همه شرایط ها برای خدمت حربی مهیا می باشند. هر یک جوان وطن دوست وطن خود را چون مادر باید دوست بدارد و چون گوهرک چشم محافظت کند. тамоми утоқҳои кории афсарон, синфхонаҳои таълимии сарбозон, хобгоҳ ва дигар мавзеъҳои маишиву фароғатии дохили бинои мазкур пурра бо мизу курсӣ ва дигар ашёву лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда дар ҳудуд ва гирду атрофи қисми низомӣ бошад бо деворҳои рангуборшуда мустаҳкам гардонида шудааст. илова бар ин дар дохили қисми низомӣ як мавзеи фароғатӣ бо ороиши ҳунарҳои мардумӣ, фавора, гӯшаи поси хотираи фарзандони диловари тоҷик дар солҳои ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ва бо дигар мусаввараҳои тарихӣ бунёд карда шудааст. бинои ошхонаи қисми низомӣ аз нав бунёд гардида бо назардошти тамоми талабот муҷаҳҳаз гардонида шудааст. аз ҷумла дастгоҳу таҷҳизоти муосир барои омода кардани хӯроки сарбозон дар ошхонаи навбунёд насб гардида он бо мизу курсӣ таъмин мебошад. дар ин ҷо хӯроки гарму серғизо омода шуда 3 вақт ба сарбозон пешниҳод мегардад. зимни боздид сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳайати шахсӣ ва масъулинро вазифадор намуданд ки ба сифати ғизои сарбозон ва масъулнокии таоми омода гардида диққати аввалин дараҷа зоҳир намоянд. таъмини саривақтии хӯроки серғизо яке аз талаботҳои асосӣ дар қисмҳои низомӣ барои сарбозон мебошад. طولی 1 سال 10 ماه میشود که در این قسم نظامی خدمت میکنم. امروز چنین شرط و شرایط های زیبا، چنین قسم حربی زیبا برای ما ساخته و استفاده دادن. در قسم حربی ما خوابگاه زمانوی، آشخانه زمانوی و میدانچه ورزشی زمانوی مهیا کرده شده است. سربازان در وقت خالگی خود می توانند در کتابخانه قسم حربی که اصولهای زمانوی ساخته شده است می توانند استفاده برند. خدمت کردن در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان برای هر یک جوانی وطن دوست و خودشناس البته شرف است.
مواد یازوخواری در این قسم نظامی از حساب خوجگی‌های رسانی وزارت مدافعت تامین کرده می شود. سرور دولت محترم امامعلی رحمان سپارش دادند که امکانات این موضوع برای در آینده پرورش کردن چاروا، گذراندن کشت زراعت‌ها و تامین دیگر قسم‌های نظامی با مواد خوراکواری ثمراناک استفاده برده شود. افسران و عسکران قسم نظامی قشون‌های خشکیگرد قوه‌های مسلح آمادگی خوب جنگی داشته هیئت شخصی آن با تکنیک زیرپوش جنگی و نقلیاتی، автомашинаҳои махсуси замонавӣ ва бо дигар силоҳу муҳимоти муосири ҳарбӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. бояд зикр кард ки дар доираи анҷоми корҳои сохтмонӣ бо дастури сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар давоми ин солҳо дар ҳудуди тамоми гарнизонҳои мамлакат бисёре аз қисмҳои низомӣ аз навсозӣ шуда як қатор иншооти муҳим ва аҳамияти ҳарбӣ дошта низ таъмиру тармим гардиданд. мо сарбозон шукрона аз он мекунем ки дар чунин ватани тинҷу ором ва зебои тоҷикистонамон зиндагӣ мекунем ва хушбахт аз он ҳастем ки сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ин қисми низомии мо ташриф оварданд. имрӯз бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар қисми низомии мо ҳамаи шарту шароитҳо ба роҳ монда шудааст. барои хизмат кардан ҳамаи шарту шароитҳо муҳайё карда шудааст. мо миннатдории худро ҳамаи сарбозони қисми низомӣ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат мерасонем ки ғамхори мо ҳастанд. بعد از شناسایی با شرایط‌های خدمتی و معیشی و هم تعلیمی و فراغت هیئت شخصی این قسم نظامی، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در نزد هیئت شخصی برآمد کرده نخست آنها را به مناسبت 29مین سالگرد تجلیل از استقلالیت دولتی تبریک و تهنیت نمودند. تاکید گردید که قوه‌های مسلح مملکت زوده دوران استقلالیت مملکت بوده، همساله با اندیشیدن چاره‌های سریع شرط و شرایط در قسم‌های نظامی و طلبات دور و زمان مطابق کرده می‌شود. در این برابر مستحکم سازی بعضی مودی تکنیکی جزو تانبه‌های ارتش ملی زیر توجه و نظارت دائمی حکومت جمهوری تاجیکستان قرار داشته دستاوردهای تا به امروز عملی گشته نتیجه چنین غمخوری‌ها میباشند. بعد سخنرانی پرزیدنت مملکت گذشت نظامی سربازان برگزار گردید.